соли равон мардуми кишвар 32 солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакатро дар рӯҳияи баланди ифтихори миллӣ таҷлил мегиранд. ба ин муносибат дар доираи нақша чорабиниҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Бохтар дар қисми ҳарбии 07-256 комендатураи ҳарбии гарнизони вилояти Хатлон чорабинии сиёсӣ фарҳангӣ баргузор гардид. дар чорабинии мазкур роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар, масъулини кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Бохтар, намояндагии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, собиқадорони ҷангу меҳнат, намояндагии ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ва як гурӯҳ ҷавонон, донишҷӯёни муассисаи давлатии литсеи касбии техникии шаҳри Бохтар, волонтёрон, хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таълимии шаҳр иштирок доштанд. зикр гашт ки артиши миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вазъияти печидаи сиёсии кишвар ва минтақа таъсис ёфта бо гузашти 32 соли ҷаҳду талошҳои бесобиқаи роҳбарияти ҳукумати кишвар, ба хусус сарвари давлат марҳила ба марҳила ба нерӯи бузург ва мусаллаҳ табдил ёфта, иқтидори ҳифзи марзи кишвар, таъмини амнияту суботи мамлакат ва муқовиматро ба пуррагӣ соҳиб гардидааст. ташкил намудани чунин чорабиниҳои сиёсӣ фарҳангӣ ва боздиду шиносоии ҷавонон волонтёрон аз қисмҳои ҳарбӣ имкон фароҳам меорад ки сафи ихтиёриён барои хизмати ҳарбӣ афзоиш ёфта, ҷавонон дар рӯҳияи худшиносӣ ва ватандӯстӣ камол ёбанд. дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Бохтар бо мақсади таблиғи бештари китобу китобхонӣ ҳамчун воситаи муҳими тарбияи маънавӣ ба сарбозон адабиёти гуногуни илмӣ ва бадеӣ тақдим карда шуд. тадбири дигаре ки дар ин рӯз сомон дода шуд, оростани хони идона ва пешниҳоди барномаи ҷолиби фарҳангӣ буд ки боиси рӯҳбаландии афсарону сарбозон гардид.